Бардори, iPhone овардагем, 1800 сомона, бардор. iPhone X 13 кагена, бардоро, 1800 сим, бардоро, 16 та овардагем, бардоро. Будуне, лайкора бизанед, видеои нав нав мекунем, бардоро. Шумо дамия 16 та iPhone 13 овардагем, iPhone 14 ино овардагем, бардоро. Магазин якай смози iPhone овардаги, ҳамаи дуконда, бардоро, арзона. Ин iPhone 11 овардагем, бардоро, 11 таги iPhone 11 овардагем, бардоро. Ин iPhone X овардагем, 9 таи дига, бардоро. Будуне, лайкора бизанед, видеои нав нав мекунем, бардоро. Шумо дамия 28 шаҳр на вилоят Хатлон, бардоро, доставка бепулай. Магазин якай сипон ай ҳамаи дуконда, бардоро, бо арзонай, бо кредит метаем, бе фоиз метаем, бардоро. Марҳамат, тамошо кунед, любой модел телефонҳо ҳастай, бардоро. Шумо телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ дорем, болоштун кунед коми телефон. Инҷа Samsung S21 дорем, S22 дорем, A52, A53, A33, A13. Шумо телефон биёред, бародаро, болоштун кунед, хеле ҳам мешавад. Любой модел телефон ҳастай, бардоро, марҳамат, тамошо кунед. Бародарои ТикТок, дар Ютуб телефон ҷеб, дар Ютуб да, бародаро, канал дорум дар Ютуб, телефон тиҷе барфои тоҷикӣ бизанем, бародаро. Ина Redmi Note 11 Pro я, бародар, Note 11 Pro камера ки, Note 11 Pro оперативка 8 128, 2500 сом Note 11 Pro, бародаро. Ина Note 10 Pro шам дорум я, бародар, дар компютер Note 10 Pro камера ки, ина Note 10 Pro бо амира, бародаро. Ина Note 10 ша дорем, S21 ша дорем, S22, S21 Ultra, любой модел телефон ҳаст, бародаро. Дар Ютуб телефон тиҷе бизанем, бародаро, Ютуб дам канал дорум, телефон тиҷе барфои тоҷикӣ бизанем, бародаро. ТикТок кадом ай канал меем, бародаро, бо арзон мекунем, метам алиши болои шутум. Телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ, любой чира, бародаро, магазин якай сепон мегира. Магазин якай сепон ай ҳамаи дукон да бо арзон ай, бародаро. Тамошо кунем, бародаро, нархҳои телефонро, бародаро, бо хабар шин ки фа нахрем, бародаро. Нарх наво телефонро, бародаро, бо хабар шин. Тамошо кунем, на наиш Mi 11 Lite ай дорем, ина 2300 пачка. Дар панои Худо бошем, бародаро.